Салом алейкум ро. Тоҷики бародар. Хуртов Исмоил амиҷа боша. Уяям бародар. Rahmat kavna kaminador. Peş bir durum. Амиҷа боша бародар. Darış amca boy. То соати 21 задагиаю. Ay, ya joy guştay ku. Маҳкам будай ку. Bu nasıl? Оҷа одамош даган ҳастан. Ку биё бурем. Meri. Иҷа бародар парима хирс кара. Ина hicoman bu da ica. Hama Yam İsmail bu da ya İsmail. İsmail. Ama guftay. Иҷомор ам буда иҷа. Ba fikrim yo mahkama О svetoş. бародари то соати ниҳа кор мекарда да танаш наистаги охина дидеси. İcam avyakasam bu da. Assalamu alaikum. ва алейкум барсалом биёям бача даи шавия ки ҷо пайдо шудӣ İna mi биёй бародаро салому алейкум Assalamu alaikum akas sozi. чӣ хеле ошно нағзи сӯзи тенҷи чокаре даи шавӣ